акай абдуғафур, тангаҳое ки тангаҳои нухрагине ки Бонки Миллӣ навсика зад, яъне ба хотири кадом ҷашнҳо аст ва умуман киҳо метавонанд ин тангаҳоро дастрас кунанд? ташаккури зиёд. Бонки Миллии Тоҷикистон ба ифтихори 600-солагии Абдураҳмони Ҷомӣ, шоир ва нависанда, мутафаккири бузурги адабиёти классикии тоҷику форс, 700-солагии Алии Ҳамадонӣ, шоир ва файласуфи форсу тоҷик, ҳамчунин 20-солагии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне Сарқони Ҷумҳурии Тоҷикистон, илова бар ин се намуд тангаҳо ба ифтихори 90-солагии пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, бо тасвирҳои театри опера ва балети Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчунин китобхонаи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва осорхонаи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷмӯъ 6 намуд тангаҳои хотиравии арзишишон 500 сомонӣ ки аз нуқраи холис сохта шудаанд, барои ҳадафҳои нимусбатӣ бароварда шудаанд. қобили қайд аст ки тангаҳои хотиравӣ аз ҷониби Бонки Миллии Тоҷикистон бо истифодаи технологияи навину таҷрибаҳои пешрафтаи ин соҳа ва бо риояи меъёрҳои олии сикказании тангаҳои нимусбатӣ дар яке аз сиккахонаи машҳури Олмон, шаҳри Майер, сикка зада шудаанд. акай Абдуғафур, хоҳишмандоне ки мехоҳанд ин гуна тангаҳоро дастрас кунанд, яъне чӣ гуна бигиранд? ташаккур. ҳамчунин бояд бигӯем ки асосан ин тангаҳо барои тавре аз номашон бармеояд, тангаҳои хотиравӣ барои ашхосе сикка зада шуданд ки асосан ҳавасманд ё ки шавқманди ҳамин тангаҳо ҳастанд ва аксаран онҳоро ҷамъоварӣ мекунанд. яъне онҳо ба таври озод фурӯхта мешаванд. хоҳишмандон метавонанд баъди масалан муддате аз Бонки Миллӣ харидорӣ намоянд. ҳамчунин бояд қайд кунем ки Бонки Миллӣ ин дафъаи аввал нест ки ба сикка задани тангаҳои хотиравӣ ҳамчунин ҷашнӣ даст мезанад. ҳамасола ба ифтихор ё барои истиқболи ин ё он ҷашнҳо ё ки санаҳои таърихӣ ё ки ходимони машҳури миллати тоҷик ва ашхосе ки дар рушду нумӯи ҷумҳурӣ ҳам собиқ ва ҳам алон саҳми бузург гузоштанд, тангаҳои хотиравӣ ҳам аз нуқра ва аз дигар металлҳои қиматбаҳо сикка мезанад. барои мисол, соли гузашта Бонки Миллии Тоҷикистон ба ифтихори 5500-солагии Саразм, 3000-солагии Ҳисор ва силсилаи бозиҳои олимпӣ аз қабили ҷаҳиш аз ҷастҷӯ ба истилоҳ слалом ва биатлон 5 намуд тангаҳои хотиравӣ ва ҳамчунин сикка зад ки онҳо низ аз нуқраи холис барои ҳадафҳои нимусбатӣ бароварда шуда буданд. хуб, ташаккур устоди азиз.